баъд аз фотиҳа шудан чӣ гапҳо мешава? Як барои ту бо яху ҷаин зиёд шуданай. Очат боша дар ҷобаҷо кардану ҷамъ кардани чизу чорат овораай. Ира чӣ мекунен? Иёра дига намепӯшӣ. Ана иҷа дига ҷоита менюи авқотпазӣ. Ҳамаи намироти дига аялав мепазӣ. Оча! Баъд да корбори хонаро ёд додана сар мекунад. Вой сӯзонди! Иёра ба хотири неки очат айдӯстдории зиёда нишонат мета. Иёра барои ӯё нишона додастам, ки падахштоманда айдар берона накуна бугарди биёй хона. Ҳар рӯз гул, ҳар рӯз падарка, ҳар рӯз дастори старифо. Оча, маро шуметен бароям ка гирья кадестен? Вой, барои чӣ ма гирья кунам духтарҷон? Тура касое ки келин кадестан ҳамуво гирья кунанд. Бечоро. Дери баъд омадам ҳамсоё чӣ мегуфта бошанд? Чӣ меган ҳамсоё? Ма уже шука дестам ко. Ана ка даъватномаам тайёр шид. Душманно бисӯзен. Ҳоли